Ассалому алайкум, ҳама мардуми тоҷик, хуш омадем, бародаро. Касе ҳозир медроя, баъд меброя, медроя, бародаро, хуш омаден. Ман як чира ба шумо гуфтанем, ки, бародаро, касоне ки документ надора, маска надора, рукашак надора, мисол, Москва наброя, илтимос, аз шумо хоҳиш мекунам, бародаро. Мо ҳоли баромадем, ҳози ай Москва омад, ай тарафи Москва омадем, бародаро, моро қабидан, 15 000 штраф карданд. Бародаро, эҳтиёҷ бошен. 5000 барои маска надорӣ, барои маскат 5000-ай, 10 000-и дига барое ки ту ягон ҳуҷҷат надорӣ, барои коронавирус ту бера мебироӣ. Бародаро, касе ки, мисол, ҳуҷҷат дора, барои коронавирус ягон ҳуҷҷат гирифтагия, бера мебироя, илтимос, вақте қапидан, бигӯен, ки мо немтари ҷуда кор мекунем. Агар аз ҷои кортон дода бошанд, ана бигӯен, ки мо магазин омадагием. Илтимос, ҳам хел бигӯем, ки, бародаро, як қапан 15 000 штрафай, бародаро. Ина, бародаро, бародаро, ина якташ 5000 барои маска, барое ки маска надоштам. Ана 10 000-аш барое ки ман ягон намуд ҳуҷҷат надоштам барои бера баромадан. И фаҳмидан, ман гуфтам, ки магазин баромадам. Гуфт, ту бояд ҳуҷҷат медошти, аз ҷои корат бояд ҳуҷҷат мекардӣ. Бародаро, илтимос, аз шумо хоҳиш мекунам, баромаден, илтимос, эҳтиёҷ шен. Ина, бародаро, Худо нигаҳбони шумо боша, бародаро, фақат эҳтиёҷ бошен. Инам хеле авҳолай, бародаро. Агар бигӯем, ки дурӯғай, ина любой бен нишонтон метавон. Шерои нар холи бизо нестам, бародаро. Уҷа ай ФМСам ҳастанд, ай чиам ҳастанд, чор нафарам, бародаро, гаштестиянд, автобусдаам ҳастанд, бародаро, дар берунаам ҳастанд. Бародаро, илтимос, аз шумо хоҳиш мекунам, берун набароен, эҳтиёҷ шавед, ки инамитари ҳолда будай, бародаро. То 30-ума бояд мон берун набароем, то 30-ума бояд мо набароем, бародаро. Ина диден, мастер ишқ девона шудам. Салом, ва алайкум вассалом, хуш омадӣ, шеринар. Улуғбек Ёвонӣ, нафаҳмидам, бародар. Мо ҳози Москва баромада будем, ака. Москва сиясини метро не, ҳам хел баромадем, тарафи Можайский, тарафи Одинцово баромадем, бародарон, моро қапиданд. 5000 барои маска. Агар маска надошта бошӣ, тари чӣ надошта бошӣ, бародар, 5000 штрафай. Ана барои, короче, барои агар ягон намуд ҳуҷҷат надошта бошӣ, барои бера баромадан бояд аз ҷои корат ягон ҳуҷҷат битаҳанд, ки ана ту бояд магазин бирай, фақат метавонӣ, ки магазин бирай, ита гашта наметавонӣ, бародар. Барои ҳамун 10 000, барои ҳамин мара штраф карданд. Шерои нар, эҳтиёт бошен. Мисол, агар бер баромаден, ҳуҷҷати давлатӣ дар ҷои кортон метавон, бародаро, ҳамоқат бигарден, илтимос. Салом алейкум, ака. Ва алейкум вассалом, Анвар Ҳамроев, хуш омадӣ, шеринар. Инам хеле шидагия, бародар. Мо хайд нав омадем, гуфтем, як чӣ кунем, бачаҳоро як нишон бидем, ки ҳақиқатанда мо медидем, фикр мекардем, ки и дурӯғай, на самом деле будай. Аввал ду кас инам хеле миянд, просто инам хеле ту ӯра итари дидан қатъи намешиносӣ, просто пӯшокҳои обычный қатъиян меян, меқапананд, баъд шиша мебаранд, табизи дига, мисол, устаракай, меян, меқапананд. Фарход Одинаев, ассалому тағаво алайкум вассалом. Чӣ гапай, ма успеть накардум, чӣ гапай, ҷан? Ина мо ҳози баромадем тарафи Можайский, бародар, қапидан мора. Ҳамуд ӯ незаметно, ай пӯшокҳошон ту ӯра намефаҳмид. Бозо бо устаракан, ки ту, мисол, ӯра намебинӣ, ҳам хел незаметно меян, меқапананд. Барои маска 5000 штрафай, барои ягон намуд ҳуҷҷат надорӣ, ту ягон намуд ҳуҷҷат надорӣ, барои ҷои корат бояд аз ҷои кор ту да ҳуҷҷат битан, ки ту бибирой, бояд фақат магазин бирой. То 30-ума ту бояд бер набирой, карантин сахти бадай, бародар. Ина иш 10 000 штрафай, иш 5000, иш барои маскай, иш барое ки ман ягон ҳуҷҷати бера баромадан надорам. Инам хеле, бародаро, мо ҳам фикр кардем, ки и дурӯғай, и на самом деле будай, бародаро. Во дам хелан ки, короче, незаметный меян, пӯшокҳои немтари обычный, ки ранги тами чӣ хел хат монушна, он хел хапда меян, меброянд. Раҳмат, обод бошӣ, шери нар. И беҳтарин чизайда хайд, эҳтиёт бошен, бо беҳтарин якда барои маска. Маска надорӣ, 5000 штрафай. Хуш омадем, бародаро. Такси назанем агане барои такси. Такси да оқа ба фикрам чи нест. Ман надидам, ки таксира чӣ кунам. Ма ям такси рафт, такси қати рафтам, аиҷа фаромадам, остановка истодам, таб омад, автобус истод, дар автобус фаромадак, исусра нигаҳ кардак, короче, омад, мара қапид. Баъд дем автобусда бозо омаданд. Яташ, короче, дуташ пешакӣ меянд, мефурӯянд, баъд дутаи гашт аяқиб меянд, автобус қати гаштестиян. Шерои нар, эҳтиёт бошен. Короче, инам тари ба фикрам такси да оқа чӣ надоранд. Такси ҳам зади ҷан, маска обязательно кунед, бовар кунед, 5000 штрафай. Агар 5000 залалат карда бошад, накунаш от души, как родной. Ма, бародаро, ҳамаи шуморо мегӯм, ки немтариай. Дута лайк гап нест. Раҳмат, коба, саломат бошӣ. Чи, ягон чи бутум айса? Не, телефон ма заряда мемонад. Нарама хадам. Бас. Ма. Инҷа да мегирам. Мегирад, чи намегирад. Чой ҳастан? Чой нуда? Надора, ҳаму пиёла ярад мет. Айкия? Айта? Бародаро, бо мегӯм, ки шерои нар, бери баромаден, эҳтиёт шен, фақат маска маъмул чӣ дошта бошену документе барои айҷои кор дошта бошен. Вақте қапид, бигӯен, ки мо ай кор баромадем, да магазин рафтесем. Салом алейкум, сози, саломатиё, созай мешава, алҳамдулилла, худоро шукр. Ашроф Сафаралӣ, хуш омадӣ, шери нар. Чӣ мегӯянд, беткемет ина гуфтестам, ки ҳамин қашама пурсидам. На самом деле бо пурсидамш, ки ками банк супорида мешавад. Гуфт, ки любой банкта метавонӣ, ки биспорӣ. Ман ина ҳоҷа имтиҳони штраф кардан, ман ҳоҷа омадам бера, дигар намедонам, ай такси фаромадам, ай ждать кардам автобуса, омадан, қапидан, ма штраф кардам, ба обратно гаштам, омадам. Ха ха ха, Ашроф Сафаралӣ, чиай, чиай? Бо мегӯм, ки Ашроф Сафаралӣ, повтор шумо да мефаҳмонам, ки вақте беру биромадӣ, маска бояд обязательно дошта бошӣ, баъд аз ҷои кор коғаз дошта бошӣ. Ӯ коғаз фақат барои магазинай, бародар, барои ҳавоӣ гаштан нестай. Бояд ту ҳамин коғазҳои аз ҷои кор дошта бошӣ, иҷозатнома, как иҷозатнома бояд ту магазин бирай, ана чӣ кунӣ. Вақте қапидан, мегӯй, ки ман аз магазин омадам, родной, намегӯй, ки ман чӣ рафтам, короче. Ай кор буромад. Ай кор баромад, ай корам баромадам, квартира рафтистам бугӯй, хай, мумкин идам, ё ки магазин омадам бугӯй, мешавад, барои ки ту ҳозир наметавонӣ, шерои нар. Лайк, лайка бика, бародар, саломат бошӣ, шери нар. Фарҳод навистай наметонаку. Ашуров, иншаллоҳ, ки хуб, хуб ҳастде. Раҳмат, Ашуров Сафаралӣ, раҳмат. Инам хеле ҷура бояд ҳуҷҷатҳо қатӣ бошен, илтимос. Хуш омадем, шерои нар. Бародаро, илтимос, агар илоҷиш боша, ҳамин видеоро бо поделиться кунем, беҳтарин мешавад, ки мардимо буфаҳма. Анвар Ҳамроев: ака, ма бепроблема ма мегардам под Москва да ку тишинай ку. Матра бо мегум, мамам тишина биромадам. Тарафҳои мо беҳтарин тараф ай, ки тишинаҳай, не ки ӯам незаметно омадан қапидан ина. Хайр, насиб да будай, мебинӣ. Ҷурат залалат када боша, агар 10-15 ҳазор залалат када боша, марҳамат, бибро, чӣ қадар бепарво мегардӣ, ӯ ҷурат кори тай. Хуш омадем. Як лайк шапак кунем ку, чӣ гапаи ҷадид, як чӣ хела, як лайк шапак кунем ку, як поделиться кунем, бо чӣ хела ку, бародаро бо бифаҳманд, ба дона ина нишоншон додаистам, бибинанд, ки ами хел ҳастай, на самом деле ҳастай. Ин мардим мо мега, ки тай ӯ тай, хай, бисёруш да фарқ надора, дора мегарда, фарқ надора. Ина дамирус 15 ҳазор залал када будай, баромадем, инем терешид. И ҳаромои кофир фақат ай мусулмоно пул кор мекунанд. Ох, и камера дорам, ҳар якташ камера дорам, ҳар якташ. Бародаро, эҳтиёҷ хаяка ди ватани ёй мо ҳичи чӣ надорем барои ё. Не, просто ма ҳуҷҷат дорум ку охи, ака, худат мара медонӣ ку. Бале, ҳуҷҷат дорӣ, бояд туда хазаин, бояд туда як коғаз, ҳуҷҷат барои ту, бояд магазин бирои. Ӯ ҳуҷҷат фақат ту метавонӣ магазин бирои, ки бирай, мисол, харид кунӣ, бо бигарди биёй ай ҳамун ҳуҷҷатат. Маскане ки обязательно ки, короче, 5000 штраф. Бо ту амрат дорӣ ку, бояд амрат қатъи инам хеле барбабар бояд нарай. Мо мардими мо ҳама каса барбар тари алғов мерем, бояд якним ду метр чӣ бошанд, дур бошанд амрод ай худат. Пули бюджет Россия ай ҳисоби мо аст. Хай, нам хелею чӣ мекунӣ дига, хай, ватаншон ай дига, ӯ ягон кори чӣ карда намешавад ҷон. Хай, аким хеле метавонанд сир кунанд, метавонанд депортатсия кунанд, любой кора мекунанд, аку ватаншон. Барои ҳам гуфтистам, ки эҳтиёт бошед, чӣ қадар метавонед, агар айхона набарой, бо беҳтарин нек бошам. Ман ҳаминҷа такси қати рафтам, фаромадам, деим автобус, якум автобус омад, та фаромадан, аввали сура нигаҳ кардан, ҳамунҷа то қабудам, бо ҳеч ка набуд, рост омадан, қапидан. Ман деим автобус омада, ду бизи дига фаромад. Мошин кати бигарди чӣ чӣ, ака? Таксира, ба фикри ман, ки таксира оқе чӣ намекунад. Таксира, мисол, маска дошта боша, ба фикрам, ҳеч чӣ намекунад. Дига ман напурсидамаш, дига штрафам кардан, дига чӣ хеле оқе ҳам 15 ҳазор залал карда будай. Аз Аллоҳ мехоҳем, ки кофирро ҳамаш муранд. Бале, бале, хай, мешава, ҳечи гап не. Хуш омадем, бародаро, хуш омадем. Лайкҳоро як шаташак кунем, бародаро, то ки Дигарон бибинад, бо хела савоб. Мисол, касе бера баромаданияй, мисол, мебинад, ки вазъият ҳамхелай, намебироя, уже 15 000, 10 000 гӯё ки хайр кардӣ. Наспураш халай, ака. Бале, хуш омадем, бародаро. Барои штраф эфири мо, барои штраф кардани бизой, бародаро, эҳтиёт бошед. Ина аллакай, агар мумкин, хай, чанд кас дигара мумкин бо дида бошед. Ина гуфтем, дуруғ пуруға. Ина, бародаро, штраф мо карданд барои бемаска, барои ҳуҷҷате, ки дар ҷои корхона надорем. Штраф наспорт, ака, мегӯжам. Хай, мебинем. Ина печать қатиаира чӣ хел намеспорем? Ном, фамилия, адрес, ҳамаш қонуну қоидааш қатъи навистагӣ, ҳама 100%. Дига ира та наспорӣ, ди дига ира обязательно споридан дар кора. Агар илоҷ боша, рӯз душанбе мерам, спору муширам. Хай, насибат, ҳамин рӯз 15 000 залал буда, ҳеч гап. Хай, як бор шаташа хӯрдӣ, дигар намекунӣ. Барои ҳам як эфир кардем, ки мисол бародарро нишон бидем, бибинанд ҳақиқатанда, ки ҳам хеле будай. Ин ҳами хеле, бародаро. Хуш омадем, шерои нар. Эҳтиёт бошед, ки на самом деле и корубор шӯхӣ нестай. Ай автобус фаромадан, мошин қатӣ нестанд, фақат автобус қатӣ гаштесиянд. Инемтари кора. Хай, метавонӣ имрӯз набирой, пагада набирой. Хай, гуфтагие, ки то 30-ма карантин бояд, ай хона набирой. Ма гуфтум, ки ман магазин баромадагиам. Гуфт: «Ку ҳуҷҷатат, коми магазин мерай?» Ма гуфтум, ки хай, як Пятёрочка, гуфтум, бояд Пятёрочка бирам, тарафҳои мо да Пятёрочка нестай. Гуфт, ки фарқ надорад, ту на ҳуҷҷат дорӣ, на чӣ дорӣ, гуфт, рукашак дорӣ, ҳичи надорӣ. Ҷошта гирифтан, навистан ма. Якум бор нестай-ку, ака аҷон, бор штраф кардагианда. Мара якум бор мешавад, ки мебинам, штраф мекунанд. Якум бор. Ягон вақт майтари шидагӣ нестам, ягон, хай, худованд чишона кур куна, ягон бор қапидагӣ нестам, ки ҳуҷҷат пурсида бошам. Хай, амирӯзам хеле просто, амирӯз якам дила баромадем, ҳамдари шида. Гап нест, саломат бошед, широи нар. Патент пурсид, ака, ё не? Ман ҳече надорам, ман ҳече надорам. Охир ман бояд граница пересекать мекардам, бояд регистрация, патент мекардам. Ман гуфтам, амтари ҳуҷҷатҳои ман тамом шуда, ки ман бояд граница мегузаштам, бояд регистрация, патент бояд мекардам, ки гуфт, ки уже поздно, ҷурат, бояд фикра барвақт мекардӣ. Ман гуфтам, охир ман дар як ҳафта нашуда партофтан. Не переживай, всё нормально. Конечно, иншалло, нормально, ягон чи переживать нест. Ширинар, ҳама садай. Барои ки огоҳ кардани мое, ки мисол бифаҳманд, шерои нар эҳтиёт бошанд. Короче, чӣ хел бугум, киртаи сафед доранд, кастун қатиян, ишқило, кастун қатиян. Ҳамиҷашонда сумкача доранд, дар ҳамин сумкачаи, дар пеш сумкачашон, короче, камераҳошон мондагиа. Широи нар, агар гаштен, эҳтиёт бошед. Не переживай, всё нормально, иншалло. Хай, ягон ҷои чӣ нестай, бародаро. Бародаро, касе наоместай, хуш омадем, бародаро. Эфир барои беру баромадан бо мегум, бо нишон метум. Қапидан, штраф кардан барои бемаскагӣ, барои беҳуҷҷати, ай ҷои кор ҷои ҳуҷҷат надорӣ, беру баромадагӣ, қапида штраф. Ай бародаро, мо ҳақиқатан да медидем, аҳамият намедодем. Дидем, ина дидем, ки ҳақиқатан қапидан, штраф мекунад. Як 2 рӯз пеш дида будем, ки тарафи Санкт Петербург да ҳамтери по город гаштестиям, бузо гаштестиям, қапида ҳамучи кадестияну ака бо иҷада баромад. Сайпов Аловиддин, чӣ гапай дига, ака? Дуру дуру даромадан, чӣ гапай дига, акаи? Барои дуру дуру даромадан ҳеҷ намекунам. Аловиддин Сайпов Аловиддин, бо мегум, ки ина шерои нар, ман ҳамин рӯз такси қатӣ баромадам, я остановка да фаромадам, қапидан ма барои бемаскагӣ, 5000 штрафм карданд. Дуюмаш, барои ҷое ки ман аз ҷои кор документ надорам, ҳуҷҷат надорам, ки мисол ман бера баромадам. Бояд ту дар ҷои корот ҳуҷҷат битан, ки ту бояд бера бирои, магазин мебирои, ҷои хоб мерай, бояд ҳуҷҷат битан. Ина шери нар, иш 10 000 барои беҳуҷҷатия, иш 5000 барои бемаскагиай. Ҳечин намекунам, насупурш қалай. Не, не, супориданаш дар кора ҳечи ҷои чӣ нестай. Хай, 15 000 буда охи, чӣ мекунем дига? Сайпов Аловиддин, зина зина боши, бачаҳои Алиҷон, зинда боши, бачаҳои Алиҷон. Гуфтай, дар 15 000 як паспорти дига мекунӣ. Ака, паспорта туғрӣ мегӯ, дар 15 000 як паспорт дига мекунию, не ки бои дига. Ёки мара як вақт да метро перепутать кардам, балия 1000 рубл на что штраф кардан. Ака, хай, ҳечи гап нест. Як бор шатиша хӯрдӣ, дуюм бор намекунӣ. Уже дидӣ, ки ҳама хелае. Боз срокаш то 26 май. Худо дид. Бо чӣ гапу хабар? Худоро шукр, дига ҳама тинҷа. Коме мурода Анвар Ҳамроев, коме мурода, нафаҳмидам. Салом алейкум, сози, брат. Бародаро, хуш омадед, шери нар. Агар нав даромада бошӣ, шери нар, барои фаҳмондане ки штраф барои бера баромадан, дина мо боз штраф гирифтем, бо омадем. 5000 барои маска надоштем, 5000, 10 000 дига барои ҳуҷҷате ки аз ҷои кор надоштем, мо бера баромадем беҳуҷҷат, қапидан барои и 10 000, уш 5000, 15 000 ҳамиро штраф мокардан. Гаштем, омадем, шери нар. Бояд аз ҷои кор туда ҳуҷҷат битан, ки ту бера мебироӣ. Вақте ту бера биромадӣ, қапидан, бояд ту бигӯӣ, ки ман магазин рафтестам, продуктҳоида ягон продукта мегирам, мегардам гуфта, бояд там хел бирай, бо маска дошта бошӣ. Агар ҳуҷҷат надошта бошӣ, маска, ҳуҷҷат дошта бошӣ, агар маска надошта бошӣ, 5000 аниқ штрафай. Бародаро, бе маска нагарден, илтимос, ҳамаи шумо ман хоҳиш мекунам. Салом алейкум, созин, бародар. Ҳа, бухон. Инамтари, бародаро, барои инамиай, барои ами эфир кардем амирӯз, ки ҳамчун ҳама бародаро бифаҳманд, бибинанд, мисол, насӯзанд, 5, 10 000, 15 000 насӯзанда. Безеб ку, бародар. Хай, немтария як то 30-ума мега бояд конкретный карантин шава, бародаро. То 30-ума там хел бояд карантин шава, ҳеҷ ка берун набироя, барое ки ҳеҷ ка ҳуҷҷат надора, бояд берун набироя. Илтимос, аз шумо хоҳиш, ки, бародаро, ягон ҳуҷҷат надошта бошен, илтимос, набироен. Ҳуҷҷат дошта бошӣ, бигард, қапида намегӯй, ман аз магазин омадам. Агар ҳуҷҷат дошта бошӣ, не ки маска. Ма гуфтам, ки маска, ма гуфтам, ягон аптек да маска нестай, гуфтам. Гуфт, ки чӣ ба, гуфт, на чиёи шумо, гуфт, байрақтона кардагиам, гуфт, ай любой ҳами тряпка, гуфт, метавонӣ ки маска кунӣ, гуфт, ина та метавонӣ ай салфетка кунӣ. Анвар Ҳамроев, баъди эфир алло мекунам, ака. Кишлок се кас капида, хизмат бурдиян, ака. Хай, хизмат, ҷура, хизмат, каси мисол саломатиш 100%-ай, мо хизмат кунам, ҳеҷ гап не. Бояд чира мефаҳмам, мебинам, бо беҳтарин чем инамиҷа омада як сол, 2 сол. Ина бачаҳое ҳастанд, пурра инамиҷа меянд, 2 сол, 3 сол инамиҷа низ ашто гаштестианд, ягон навигарӣ намекунанд, айдам хизмат кунам, хубо кунам. Маъмул насиб боша, як камтар дига бестим, эфира иншолло қат мекунем, поделиться кунем иншолло. Илтимос, поделиться кунем, ки ҳама бародаро бифаҳманд, бибинанд, мисол, ки ҳамитари на самом деле ҳастай. Баъд насиб боша, ягон соат пас эфира барои конкурс мекунем. Агар иншалло ки ҳама каса бо бибинанд, мардуми тоҷик, мардуми тоҷика касе ҳаст, нестай, мисол, бибинанд, дурӯғ нест, бародар. Ина бо нишон метавон коғаза. Ассалому алайкум, касоне ки бад медурӯянд. Ина ба шумо, бародаро, ина нишон метавон, ки коғазҳои, як минут, оз ман қатиш мекунам, коғазҳое ки мо берун баромадем, маска надоштем, бародаро, ид ай ҷои кор коғаз надоштем, қабидан, бародаро, моро штраф карданд. Ай аввал видео тамошо ки, иншоалло, ки мефаҳмӣ, ҳамаша фаҳмондагим. Эҳтиёт бошед, бародаро, кам бигарден. Агар гашт бигарденам, бародаро, дар ҳуҷҷатҳои ҷои кори қадӣ бигарден. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, Худо нигаҳбонтон, бародаро. Бародаро, агар битонем, ҳамира поделиться кунем, ки ҳама бифаҳмад, ки ҳамтари на самом деле ҳастад. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, Худо нигаҳбонтон. Вечером. Як минут.